ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. бародаро дар навбаи имрӯза ҳамаш мошинои майдаҳанд. мошинои фасон, арзон, қимат, нав, ҳамин чизоро мо баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаmoро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайки бепле, ҳамун лайки бо бигира биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул боша ҳе бигӯед, иншоалло мо баҳри шумо пешкаш мекунем. бародарои азиз, аз шумо ҳамиқа хоҳиш, ҳамин дона лайка подписатсияро фаромӯш накунед. чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсаби ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидорро мекунем. худо нигаҳбон. ту курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. Хондаи Саната соли баромадаш 2011 сола сӯзишворӣ бензине бародаро мотораш дв4 коробка передачиш автоматай бародаро. мошин қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. нархша 95 000 сомонӣ мега бо савдо кардан мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникияй, ҳамаш 100% срочна мега пил дар корай. ба ҳамон хотир мефурӯшимаш. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед бародаро. марҳамат, занг занед. Opel Astra H соли баромадаш 2006 сол бародаро. сӯзишворӣ бензини холия, кузоваш караван, объём мотор 1.8, коробка передачи механикаи. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон кор кардагӣ нест бародаро. вагони мошина 4 дараш электропакетай, муртирул, ҳама чиз 100% бародаро. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархаш 72 000 сомоние ки бо савдо кардан мешавад гуфтагиай. касоне ки харидор бошед ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Audi 6 соли баромадаш 2002 сол бародаро. сӯзишворӣ бензин плюс газ, кузоваш седанай бародаро. объём мотор 1.8, коробка передачи механикай. мошин бе расходай мега, даруну берунаш тоза ҳай. балонош наван яксола ҳуҷҷат дорад. 93 километр гаштагиай бародаро. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ. нархша 43 000 сомонӣ мега бо савдо кардан мешавад. касоне харидор бошад ё нашуда мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Toyota RAV4 соли баромадаш 2001 сол. сӯзишворӣ бензин газ, кузоваш бародаро караванай калоно. объём мотор 2, коробка передачи механика. срочна фурӯхта мешавад. яксола ҳуҷҷат дорад. кондиционер кор мекуна. балоно наван, ходовой навай, ҳамаш 100%. нархи 68 000 сомонияй бо савдо кардан мешавад. ина мошина бародаро худтон бинед, ҳамаш 100% гуфтагиай. касоне ки харидор бошед нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Toyota Mark X соли баромадаш 2011 сол. сӯзишворӣ бензине бародаро. кузоваш ранги караван вори бландоай бародаро. объём мотор dv4, коробка передачи автомат бародаро. бахшиш, коробка передачи автоматай. мошин вагония, ҳуҷҷат тонировка яксолаҳай. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. диска, балон ҳамаш навай. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархиш 97 500 сомониш мега бо савдо кардан мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Chevrolet Niva соли баромадаш 2011 сол. сӯзишворӣ бензини холия бародаро. кузоваш бландоай, объём мотор 1.7, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100%. балон дигар чизош 100%. ина бародаро мошин ҳозираш қарор дорад дар шаҳри турсунзода. нархаш 35 000 сомонияй бо савдо кардан мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. газ 21 бародаро. соли баромадаш 1954 солай. сӯзишворӣ бензин газай, кузов седанай, объём мотор dv4, коробка передачи механикай. мошин находуай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархаш 55 000 сомонияй бо савдо карда мешавад. 55 000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед.
дайвонекси соли баромадаш 2005 сол. Сӯзишвори бензин газ бародаро. Кузоваш седанай. Объем мотор 1.6. Коробка передачи механикай. дар мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. Краска газ евро 4 электропакет ҳамаи чизаш 100% мега бародаро. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 20999 сомонӣ, 21000 сомониш мега бародаро. Касони харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Toyota Camry соли баромадаш 2013 сол. Сӯзишвори бензин. Кузоваш седан бародаро. Объем мотор 1.5. Коробка передачи автомат. 1 сола документ дорад бародаро. Мошин дар ҳолати хеле хубай. Срочно сум дар корай мега мефурӯшмаш. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 151000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. Касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Mercedes Benz соли баромадаш 2014 сол. Сӯзишвори бензини холия бародаро. Кузов седанай. Рангаш сиёҳай. Объем мотораш 5. Коробка передачи вариатор. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш хеле қиматтаракай бародаро. 320000 сомониш мега. ай 320000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, беҳад мошини хубай. касони харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Kia Optima соли баромадаш 2013 сол. Сӯзишвори бензини холи бародаро. Кузоваш седанай. Объем мотор 2.4. Коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин якдаста гаштагия бародаро. имо ва WhatsApp қатӣ дорад. дар ҳамин номрош имо ҳастак. ба занг занед, бо маслиҳат мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархаш 107000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. Opel Astra F соли баромадаш 1997 сол. Сӯзишвори бензин газ. Кузов хачибек. Объем мотор 1.6. Коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин вагония бародаро. ҳама чиз 100% кондитсионер дорад. электропакет ҳаст. дарош ҳар чори дарош кор мекунад. мотор заводской айхчай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 38000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Hyundai Sonata соли баромадаш 2018 сол. сӯзишвори бензинай бародаро. кузоваш аю бландоай. коробка передачи автомат. объем мотораш 2.4 бародаро. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега. ҳама чизаш 100%. салоншам тозаҳай. вагони мошина бародаро. нарх мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 266000 сомонияй бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед бародаро, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Hyundai Sonata соли баромадаш 2013 сол. сӯзишвори бензин. кузоваш седанай бародаро. объем мотор 2. коробка передачи автоматай. мошин илтимос мега харидори аниқ бошед, занг занед. американкай. ҳамаи чизош дорад. ҳамаш 100% бе камбудияй. моторш ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. растамошка каагияй. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 110000 сомонияй бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Mercedes Benz S-Class соли баромадаш 2000 сол бародаро. сӯзишвори бензини холия. кузов седан. объем мотор 1.8. коробка передачи автомат. беҳтаринай мега. соҳиби ҳамин мошин гуфтагия бародаро, беҳтаринай. значит хубай, мошини хубай бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 70000 сомонӣ мега. боз конечно савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ҳазор раҳмат бародарои азиз барои дастгиритон. худо нигаҳбонтон.